муҳаммад иззатуллоеви 23 сола ронандаи таксӣ дар маркази душанбе ҳуҷҷатҳои фаромӯшкардаи як сайёҳи амрикоиро аз дохили мошинаш пайдо ва ба ӯ баргардонду таҳсину офарин шунид. ӯ гуфт хост бо ин кораш нишон диҳад ки тоҷикон ҳамеша меҳмоннавоз боқӣ монданд. вақте ки ҳамун каштокша фаромӯш кардак дар даруни ҳуҷҷатҳои тамоми паспорт права ҳуҷҷатҳои зиёд ва як хеле устун доштагам каштокшда пулоша ҳисоб накардам дарава пай чидам бурдам додамша. муҳаммад вақте ҳамён ва ҳуҷҷатҳоро пайдо кард ҳодисаро ба модараш гуфт. модараш ӯро маслиҳат дод ки аввал ба ҳамон ҷое рав ки онҳоро фаровардаӣ. тарафи чӣ рафтам ҳамун тарафи хонашон рафтам ҷои сӯришдагишон рафтам як ним соат бор иҷозат кардам охе ки наомаданд ва тарафи ҳамун МВД шаҳри бехатар рафтам аз шаҳри бехатар ҳамҷа чи милисо биромаданд мошина ман кардан гуфтанд ки амхали ба ҳам сайёҳ амҷада буд бурдам чиёша ҳуҷҷатоша хатиам сумош споридумша. матю пушел сайёҳи амрикоӣ пас аз дарёфти ҳамёни пул ва ҳуҷҷатҳояш ба муҳаммад ва кормандони вазорати дохила миннатдорӣ карда гуфтааст эътимодаш ба мардуми тоҷикистон бештар гардид. мехоҳам ба полиси сайёҳӣ ташаккур бигӯям ки ҳамёни фаромӯшкардаи ман дар таксиро пайдо кард. фақат 30 дақиқа лозим шуд ки ҳамёни маро баргардонанд. ба полиси сайёҳӣ муяссар шуд мушкили маро ҳал кунад. ташаккур. муҳаммад мегӯяд ин кори анҷомдодааш ба сайёҳи амрикоӣ хуш омад ва ӯ низ эътимодаш ба муҳаммадро собит кард. ҳуҷҷатошонро споридам ҳаваю ба ма бештар бовар карданам айму назди ҳаму шаҳраки бехатар бо то хонашона оварда расонамшона бо қатима омаданд. худшон гуфтанд ки мерем хати шумо мерем. ронандаҳои таксӣ дар душанбе мегӯянд ҳодисаи фаромӯш кардани чизу чораи мусофирон дар мошинашон зиёд иттифоқ меафтад. сайёҳони хориҷӣ маъмулан аз хидмати ширкатҳои таксӣ истифода мекунанд ва эътимодашон ба онҳо бештар аст. чизора мисол чизе шахс гум кардагист то насиби ман мегардад ман хислати ман мега бо тимболе ки мо дар ширкат кор дорем мо ҳатман мегардонем бароки обрӯи ширкати мо аст обрӯи мисол кори мо аст. ронандаҳои таксӣ мегӯянд пас аз ҳодисаи ҳамла ба 7 сайёҳи хориҷӣ ва кушта шудани 4 тани онҳо дар ноҳияи Данғара муроҷиати сайёҳони хориҷӣ ба хадамоти онҳо коҳиш наёфта буд, аммо аз эҳтиёт бештар кор мегирифтанд. ба қавли онҳо чунин рафтори афроди алоҳида метавонад амнияти кишвар ва меҳмоннавозии мардуми тоҷикистонро бар изофа собит кунад.